Домлای عزیز، من یک خواهر اسلامی شما هستم. یک سوال دارم. به نزدیکی من به شوهرم جنجال کردم، از حسابی که شوهرم دولتدار است و بیگاهی ها مست می آید. من به وکیل و داملای محله مراجعت کردم که او را نصیحت کنند. آنها مرا سرزنش کردند و عیبم را به گردن من گذاشتند و نان و آب را خوردند و رفتند. من بسیار کسیته های شما را گوش میکنم و به خلاصه آمدم که شما این قضیه را حکم کنید، زیرا شما حقیقت را میگویید. به خدا قسم فقط شوهرم گناهگار است از حساب پول و مالش. بازم سلام علیکم. بله، این گیاهی که شما در دست من میبینید این روغن گل صدبرگ میباشد. این روغن گل صدبرگ برای بیماری های دل، برای اساسا عصب چقدر تاثیر خوب میرساند. یعنی که عصب را آرام میکنه، воспаление را میگیره، را در سر میمولی воспаление را میگیره، همچنین ریشه مو رو مستحکم میکنه. اگر که را استعمال بکنی برای بیماری های دل، همچنین кишечник а تازه میکنه، قدی روده را تازه میکنه از تمام نمودی غشدی ها و همچنین مجا را مستحکم میکنه و بسیار بیماری ها فایده خوب داره. اساسا ما تجربه کردگیم برای عصب فایده خوب داره، воспаление را میگیره، موی سر مستحکم میکنه. مرحمت فرمایش دیگه با متخصص شرکت شفافرما و معلومات های بیشتر رو دسترس نمایید. اینها سبب خدا شفا شفافرما همراز شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم دوستان عزیز. آیا شما برای گذشتن از سرحد دشواری میکشید؟ مهلت حجتهایتان به آخر رسیده است. پس من برای شما خدمت رسانی شرکت نور محمد را پیشنهاد میکنم. با ماشین های نو و زمانوی، با باوری و اعتماد کامل، توسط رانندگان مرد و زن شما را از منزل استقامتیتان تا خط سرحد برده برای عبور مرز مساعدت می نمایند. یادآور می شویم که اگر شما از نام شبکه حاجی میرزا مراجعت نمایید برایتان تخفیف ارائه کرده می شود. رقم ها برای تماس: جمع 7 926 319 59 61. زیرا در آخر میگوید به خدا قسم عیب شوهرم هست. اگر به خدا قسم خورده باشد اینجا کفارت واجب می شود، اگر صحیح گفته باشد کفارت واجب نمی شود. لیکن از روی همین قسمش اگر راست گفته باشد، البته این داملا یا این وکیلی که از حساب مال و ملک او اگر استفاده برده باشند و حکم نادرست در بین آنها جاری کرده باشند، اینا هم از جمله ظالمان به حساب می روند. زیرا پیغمبر خدا هم در حدیث های صحیح می آید که من سئل عن علم فکتمه الجم یوم القیامت بلجام من نار. اگر کدام عالم را یک مسئله را سوال میکنند و این مسئله را صحیح جواب نمیگوید، بلکه پوشیده جواب میگوید یا اینکه خاطر میبیند و جواب میگوید، پیغمبر خدا گفت این گونه عالم ها را پروردگار روز قیامت با لجامهای آتشین بسته میگرداند. برای همین هر کسی که اگر در این گونه قضیه ها اشتراک میکند، اگر دارد علم و سواد حکم کند، ندارد از همه بهترینش همین است که گوید که من نمیفهمم یا من سواد ای را ندارم یا فلانی را دعوت کنید، با این حال البته جانش خلاص کند، این برای او فایده آور است. که بسیار از این گونه انسانهایی که البته از حساب مالداری و دولتداریشان چه زن باشد چه همسایه ها باشد خیلی آزار میدهند و بسیار انسانهایی را ما هم میدانیم امروز که حتی که برای خاطر دولتدار بدن او، باور کن با او داملا هست، ایشان از شیخ است، با او یک صحبت های میکند، چی صحبت های بی‌معنی میکنند، یکدیگر را در آغوش میگیرند، با یکدیگر چی دستزنی ها دارند، حالان که وی تماما بیچاره در بالای جای نماز برآمدگی نماز خواندگی نیست، فقط پول دارد، مال دارد، منصب دارد، به او خاطر همانها را چیکار کردن، از دنب اونها دویده و از برای 4 سومی اونها شده дин оинша фурӯхта гаштааст. Бародарои азизе ки Қуръонро хонда наметавонед бо забони арабӣ, ина бо тарҷумаи тоҷикӣ ва ҳамчунин бо ҳарфҳои кирилликӣ тарзи хондани Қуръон. Ина бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, ба номи Худованди бахшандаю меҳрубон. Ҳам забони арабӣ қатъи нависаге, ҳам бо забони кирилликӣ тарзи хонданаш, ҳам тарҷумаш ҳаста. Инна аътайнака алкавсар фасалли лираббика ванҳар. Ина якум оят. Ба дурустӣ ки мо туро кавсар ато кардем. Якум оят. Инна аътайнака алкавсар. Ҳар як ояте ки мехоне тарҷумаш ҳаста. Ҳам ба забони арабӣ нависаге, ҳам ба забони кирилликӣ нависаге, ҳам тарҷумаш бо забони тоҷикӣ ҳаста. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Як қисса дар ҳамон Анисулҷалис меояд. Бисёр қиссаи ибратгире ҳаст. Мегӯяд як марди бо давлате як ҳамсояи фақир дошт. Рӯзе мегӯяд ин фақир гове дошт, гусола зоид. Ин одами бо давлат даракдор шуд ки гови ҳамсояаш, гови ин одами фақир гусола кардааст. Дарав қозӣ ҳамун замонаам кадом порахӯре будааст. Ин давлатдор мегӯяд ба ҳамун қозӣ муроҷиат кард ки я ҳукме барор ки ҳамин гӯё ки ҳамин гусола аз аспи ман зоида шудааст. Ин бой асп доштааст, гуфтааст акнун қозӣ як коре мекунӣ, ина молу мулк чанде мегирӣ, гирифтан бигир, лекин ҳукм кун ки ҳамин гусолае ки дар хонаи камбағал пайдо шудааст аз аспи ман аст. Қозӣ фарёд мекунад фақира ва одами давлатдора, мурофиаи судиро ташкил мекунанд. Мегӯяд ки ҳамин гусолаи ту аз аспи ана ҳамин аст. Ин фақир мегӯяд чӣ гуна охир, далелҳо дар куҷост? Мегӯяд чашмҳои гусолат ранги чашмҳои асп аст. Ва бин мегӯяд гусолаи ту ҳам 4 по дорад, асп ҳам 4 по дорад. Бечора одами фақира касе ба додаш намерасад. Ҳукм мекунанд гусоларо медиҳанд одами давлатдора. Ин одами фақир хеле нороҳат мешавад, ҳамун суди олида менависад болотар. Мегӯяд шояд дар он ҷо ягон одаме бо адолате вуҷуд дошта бошад. Мактубша одами суди олӣ мегирад, мехонад, дар таъаҷҷуб меафтад. Одами одил будааст, одами худотарс будааст. Дарав файрод мекунад одами ин фақира ва одами давлатдора дар мурофиаи судӣ. Баъдан чӣ кор мекунад? Як каме менишинанд ва одами давлатдор мунтазир аст ки кани ин суди олӣ чӣ мегӯяд. Ин суди олӣ ки одами мусалмон буд, одами бо тавфиқ аз худотарс ки буд, аз ҷош мехезаду мегӯяд ана ман 3 рӯз баъд ҳукм мекунам. Ин давлатдор мепурсад барои чӣ 3 рӯз баъд ҳукм мекунӣ? Барои мегӯяд ки касали ҳайз шудам. Ин мард аст суд. Ин давлатдор мегӯяд аҷиб, нахоҳ ки мардам ҳайз шавад. Мегӯяд ман мунтазири ана ҳамин ҷумла будам, нахоҳ ки асп гусола зояд. Асп гусола зояд аҷиб неву, лекин мард агар ҳайз дид аҷиб аст. Ҳа гуфтанд. Ин ҳамун давлатдора мегӯяд бо як ҷумлае мегӯяд муттаҳам карданд ва гусолаи ин бечораро гирифта дар соҳибаш доданд. Инҷа як шеър нависондан, мо шеър таҳлил намекунем. Бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим. Ассалому алайкум устоди азиз ҳоҷи Мирзо. Мурдаи 100 сола дар тобути ҳиҷрон бӯй гирифт, мурдашӯй мебоядаш зинда дар гӯраш кунад. Ин чӣ маъне дошта бошад устоди азиз? Ина агар шояд ин фикри манам ғалат бошад, лекин мурдаи 100 сола дар тобути ҳиҷрон бӯй гирифт. Мо мурда касеро мешуморем ки пайғамбари Худо мегӯяд مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والمیت. کسی که اگر در یاد الله است، کسی که اگر در دین اسلام است، کسی که مسلمان است، وی زنده است. کسی که اگر ذکر نمی کند، کسی از یاد خدا غافل است، وی در قطار مرده ها است. شاید این مرده 100 ساله همو انسان باشد که در عمرش خدا را عبادت کردگی نیست و این تابوت همین دنیا باشد. یعنی این یک مرده هست که در همین دنیا زندگی دارد، مرده شوی می بایدش تا زنده در گورش کند. کنی یک عالم در کار میگوید که اینو تبلیغ کند، اینو هدایت کند، اینو راست کند و بعد برده در گور جاش کند. ممکن هم تا معنی داشته باشد. السلام علیکم و رحمت الله. بابای حاجی، من یک مخلص اشدی شما هستم. یک سوال دارم، التماس جواب دهید. من یک جوان خدا ترس هستم. حاضر به کجایی که خواستگاری روی بسیار بسیار سر و پاه میفرمایند، دست ما نمیرسد. نفس خود را در زندان کردیم. یک دختر مرا دوست میدارد و مرا میگوید که مرا گرفته ببر به خانه‌تان، بعدا نکاح میکنیم. من همین خیل کنم در نزد خدای خود گناهگار میشوم یا نه؟ التماس جواب دهید که بسیار ضرور است. البته انسان گناهگار میشود وقتی که این یک حساب جنایت است. وقتی که شما مثال یک دختری که وی پدر دارد، مادر دارد، پدر و مادر وی قدر دارد، قیمت دارد و یک چند نفر انسان ها میشناسد، وقتی اگر تو دختری وی گرفته و به خانه میاری و بعدا نکاح میکنی، میدونی چند قدر در یک برادر مسلمان این قدر دلازاری پیدا میکنی، آبروی یک برادر تا پس میکنی. شر الشباب فمن استطاع منكم الباءة فليتزوج وإن لم يستطع فعليكم بالصوم فإنه له وجاء. ای معشر شباب، ای جوانها، کدامت اگر دست رسا دارین زن گیرین، اگر دست رسا ندارین تا زمانی که دستان میرسیدگی باشد شما روزه گیرین، زیرا روزه شهوت شما را میشکند و شهوت شما را دور میگرداند. و الا به این عمل هیچگاه شما دست نزنین که وقتی دعای پدر و مادر او در حق تو نباشد، این چگونه زندگی میشود، این چگونه بخت میشود. لیکن از همه اون پدر و مادرها، از همه شما برادرای عزیز، ما مراجعت کردنی هستیم که امروز همو برادرای مسلمانی که خانه شما خواستگاری میآید، حبیبی خدا میگوید خیر النکاح ایسرهن، بهترین نکاح همون نکاحی هست که اگر همون سر و پایی که گفته است همون کم باشد. شما اونقدر مشکل نگیرین، اونقدر وزنی نگیرین. شما فقط به همون جوان نگاه کنید که اگر جوان نمازخوان باشد، بچه خدا ترس باشد، با او مثال با یک مقدار کم هم که باشد با او نکاح کرده دهید. این برای شما بهتر میشه. زیرا پیغمبر خدا میگوید سراسیمگی خود از شیطان است، لیکن در 5 حالت باید که شما سراسیمه باشید. یک تاش همین است که وقتی دخترهای شما به بلاغت رسیدند در حال ویها را شوهر دهید. دیگر مال بسیار نگاه نکنید، زیرا منتظر مال بسیار میشوید. این دختر است، وسواس های شیطانی وجود دارد، میبرد به یک مرد بیگانه، گپ گذار میکند، بعد عاقبت شما را شرمنده میکند. دیگر در بی هیچی که راضی هم که میشوید کسی دیگر باید خواستگاری نمیکند. از این خاطر با همون مال کم هم که باشد، جوانی خوب باشد، جوانی اگر عملهای صالح داشته باشد دهید، انشاءالله شما ثواب میگیرید، بسیار نیک میشود. و حتی همون یک بار من گفتم، شما گوییم که خنده هم کردین، لیکن این خنده نیست. اگر کدامت که میبینین اپای به شوهر دارین، مادری به شوهر دارین، مامایی به شوهر دارین، پر از مردها موی سفیدای زنگیر، شما پیشنهاد کنید، گویید ما همین خیل اپا داریم، همین خیل مادر داریم، همین خیل مامه داریم، مرحمت آمده گیرین. گویید این وظیفه مسلمانی هر کدام ما است، این عیب نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دولای عزیز و شیرین سخن و مهربان، و شما عمر دراز و علمتان را باز زیاده گرداند. من یک بنده خدا و مخلص اشدی شما می باشم. داملای عزیز، من از شما یک خواهش دارم. من یک پسرچه دارم و 2 ساله می باشد. Аз рӯзе ки вай таваллуд шудааст фақат бемор аст. Ба ман гуфтанд ки номашро иваз кун. Ман мехоҳам ки номашро шумо бигзоред ва дуо кунед ки Худои меҳрубон ба ӯ умри дароз ва тани сиҳат ва бар дини ислом хизматгор бошад. Ба иваз кардани ном беморӣ вай дур намешавад. Ин ақида ақидаи ғалат аст. Агар мабодое ки шумо вая номша Абдурраҳим монда бошед ё Абдукарим монда бошед, ки пайғамбари Худо гуфтанд беҳтарини ном ҳамон номе ки дар аввалаш абд дошта бошад, ё беҳтарини ном ҳамон номе ҳаст ки Абдуллоҳ бошад, Абдурраҳмон бошад. Шумо вақте ин Абдурраҳмонро гирифта тағйир метиҳед, номи дигар мемонед, фикр мекунед шифо дар ҳамон аст. Ин шифо дар назди Аллоҳ аст. Дард Худованд худаш медиҳад ва дард Парвардигор худаш дур мекунад. Ба иваз кардани ном ҳеҷгоҳ вай бемориш дур намешавад. Барои ҳамин бигзор ҳамон номе ки агар исломӣ дошта бошад, ҳамон номи исломиш боқӣ монад. Фақат дар ҳаққаш дуо кунед, падараш, модараш дуо кунед ки Худованд вай шифои комил диҳад. Мо ҳам дуо мекунем Худои меҳрубон шифои комил ва шифои оҷил насибаш гардонад. Омин ё раббалъоламин. Ассалому алайкум эй дӯсти Худо Ҳоҷи Мирзо. Дар тӯйҳо тағои арӯс мемонанд. Тағои арӯс ба 50 ё 100 сомонӣ қаноат намекунад. Шумо дар ин масъала чӣ мегӯед? Ҳамчун як пешво зарур аст илтимос. Мо чандин бор гуфтем дар никоҳ на таға тамоман ҳоҷатам нест, лозимам нест. Ин тағабозиҳоро бояд ки аз байн бардорем, бас аст дигар. Ҳамон духтара қатъи ҷавон меорем, ина никоҳҳое ки алҳол мо мекунем. Духтарҳо аз як тараф, ҷавонҳо аз як тараф, домло дар байн менишинад, ба онҳо як тарзи ҳаётат ҳикоя мекунад, ба онҳо мавъиза мекунад. Баъдан ҳарди онҳоро дар ҳузури якдигарш никоҳ мекунад. Ин таға дигар чӣ дар кор? Ин тағабозиву шоҳида равон куну баъд меоянд духтарҳо гуфтанд ки то 50 сум надиҳӣ агар розӣ намешем. Ин аз беғайратӣ шумо мешавад. Шумо ғайрати исломитонро бедор кунед ва ҳамон духтарҳое ки дар атрофи духтартон ҷамъ мешавад, онҳоро нагузоред ки онҳо суҳбати баланд кунанд. Онҳо ки ҳастанд? Шумо падару модарин, шумо ҷавобгар ҳастед. Ин ғамхорӣ бародари мусалмон куҷо мешавад? Як бародар хонаи ту хостгорӣ меояд, як рӯзи хурсандӣ, рӯзи нек ба яке аз суннатҳои пайғамбар чанг мезанад. Ту ба зимаи вай мегузорӣ 100 сомон де, ба духтари ман ҳам мегӯяд. Ин гуноҳ аст охир. Инҳоро бояд ки мо акнун замоне омадааст оҳиста оҳиста аз байн дур кунем. Як мӯйсафед ӯ рӯз чӣ мегӯяд? Мегӯяд ҳамин ҳоҷи бобо масалан ҳамин урфу одатҳоро нарасин, бонан ҳамин урфу одатҳо бест аст. Ман гуфтам агар ҳамин ранги тувори пешвоҳо бошад, ҳамин мардум бечораҳо дигар ҳама қарздор мегарданд. Охир урфу одат ин не нафси қуръонӣ аст, не аҳодисҳои пайғамбар дохил мешавад. Ин урфу одатҳо миёни мардума канд охир. Ин урфу одатҳоро бояд гум кардан дар кор. Тағо 100 сомон, духтарҳо 100 сомон, шаҳрҳо 100 сомон, аз куҷо меорем? Ин урфу одатҳои мо ва шумо. Ҳамон шаби никоҳ беҳтарин сурат ҳамин аст ки аввалан шумо Худоро шукр гӯед ки дар хонаи шумо як мусалмон қадам мемонад ва духтари шуморо бо як никоҳи исломӣ мебарад. Шумо ин дар аввал шукрона кунед ва дуюм тамоми ҳамон тартиби исломиро ҷорӣ кунед. Ҳамон духтарро пешакӣ шинонем, гӯем ки ана бачам ана ҳамин хел никоҳ бояд ана ҳамин хел сурат гирад. Бисёртар модарҳо албатта дар ин кор масъул ҳастанд. Бисёртар халалпазир алҳол дар ҳамон оилаҳо модарҳо шудагӣ ҳастанд. Ҳама ҳукма дар дасти худшон гирифтагианд. Ҳама ҳамин бидъатҳоро ҳам модарҳо бедор карда истодаанд. Ассалому алайкум акай Ҳоҷи Мирзо. Илтимос бо ин саволҳои ман ҷавоб диҳед. Дар вақти номи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гирифтан саҷда мекунанд, оё ҷоиз аст? Ҷоиз нест. Вақти номи пайғамбар ки гирифта шуд, мо ва шумо мо дур намерем, мо аз фатвоҳои мазҳаби Абу Ҳанифа дур намеравем. Агар маҷмӯатулфатворо мо ва шумо назар кунем, ҳатто ҳамон таъзиме ки мо дар номи пайғамбар мекунем, ҳамон дар инсон мегӯяд гунаҳгор мешавад. Таъзим фақат аз барои Аллоҳ мешавад халос. Бояд ки номи Расули Акрам дар куҷое ки шунидед чӣ мегӯед? Саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ана ин воҷиб аст. Агар ина тарк кунед шумо гунаҳгор мешавед. Агар номи пайғамбарро шунидед аз ҷотон хестеду салавот нагуфтед, дар он хестагитон шумо ҳеҷ аҷр намегиред, шумо гунаҳгор мешавед, зеро салавоташ воҷиб аст. Соҳиби фатвои Маҷмуатулфатво мегӯяд дар маъракаҳои исломие ки баргузор мегарданд ду ва ё зиёда хӯрок тайёр кардан дуруст аст ё на? Дуруст нест, лекин чӣ кор кунем? Имрӯз фотиҳа дорем, 11-12 хӯрок мепазем. Кадомат пеши ҳамин кора гирифтем? Кадомат пеши ҳамин кора гирифтем ки ина ман нагузоштам ки дар хонаи ман фотиҳа шавад? Медонед, на фотиҳаҳо дар 11-12 хӯрок барои занҳо мепазанд. Ин исроф нест? Ана ин исрофҳо ҳаст ки Худованд ҳамон баракоти мо ва шуморо гирифтааст. Имрӯз тамоми мардҳомон бечора мераванд Россия, 4 сум кор мекунанд, меоянд, аммо як день рождения занша қатъия фотиҳа мегузаронанд, бо роиш мекунанд Россия бира. Ина раҳмшон, ина инсофи занҳо. 4 сум овардааст бечора, худаш бемор аст, дар вуҷуди худаш истифода бурдаш наметавонад, расидааст баробар ки аллакай фалониро харидам, фалон ҷо қарз дорам, фалон чизро гуфта, ҳамаям пулоша мегирад, бо равонаш мекунад, рафтан бигир. Ин дар дасти шумо ҳаст, метавонед ки шумо пеш ҳамин кора гиред. Ҳукм дар дасти шумост. Намекунам фотиҳа, тамом намекунам ду хӯрок. Ҳеҷ инсон шуморо имрӯз маломат карда наметавонад, ҳеҷ кас шуморо ҳам гуфта наметавонад ки 2 хӯрок бупаз ё 3 хӯрок бупаз. Худтон мекунед. Ассалому алайкум домлаи азизу меҳрубон. Ман аз шумо хоҳиш дорам ки шумо ҳамин саволи маро бо пуррагӣ ҷавоб гардонед. Ман дар мактаб мехонам, намози пешинро дар 25 та кам монданда мехонам. Ҳамин дуруст аст ё на? Бо эҳтиром мухлиси доимии шумо ҳастем. Дуруст аст. Агар шумо дар 20 та кам агар намози пешина хонену аз пайи кортон шавед, аз пайи дарстон шавед, албатта саҳеҳ аст, дуруст аст. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан акай ҳоҷи Мирзо. Хутба чист? Хутба ин ҳамди Худоро гуфтан хутба мегӯянд. Хутба имом мебарояд дар болои минбару як хитоба мекунад, як мавъизае мекунад, ҳамина хутба мегӯянд. Хутба хондан ин аз калимаи ҳамун хитоба ҳаст, хитоб кардан аст. Бе хутба хондан ҷоиз аст никоҳ кардан дар ислом ё ин ки намози идро. Илтимос бениҳоят зарур аст. Намози ид агар бе хутба ҳам ки хонед, намози идтон дуруст мешавад. Агар бошад суннат аст хонданаш. Хутбаи намози ида хондан суннат, хутбаи иди неки рӯзи ҷумъа воҷиб. Агар хонен бошад хонандаҳо хуб, нек, лекин агар набошаду ҳамон хутбахонҳотон ки вуҷуд надошта бошад, намози ҳамон идтонам хонен, ҷумъатонам ки хонен, намозҳотон саҳиҳ мешавад, намозҳотон дуруст мешавад. Ва дар никоҳҳо бошад, ана ҳамон ҳузури шоҳид шарт аст. Ҳузуре ки шоҳид ҳаст, 2 нафар бояд ки шоҳидҳо вуҷуд дошта бошанд. Агар гӯем аз рӯи фазл ва аз рӯи баракот ҳузури падару модар, ҳузури авлодҳое ки дар ин маърака иштирок доранд, инҳо ҳамагӣ бошанд, ин бениҳоят нур болои нур мешавад, бениҳоят хуб мешавад. Имрӯз чанд кас дар ман муроҷиат кард ки ман зан овардам дар хона беризогӣ падару модараш. Барои чӣ? Барои ки қалинги хеле калон барои ман фармоиш доданд. Духтар маро ки дӯст медошт, аз думби ман хеста омаданд. Ассалому алайкум домлои азиз. Бо ин саволи ман илтимос ҷавоб диҳед. Шахсе ҳаст зино мекунад, боз мегӯяд ки зино роҳати дунё ҳаст. Дар намозҳои ҷумъа дар масҷиди шумо иштирок мекунад, мошинашро пардаҳои сиёҳ кашида дар шаҳр мегардад. Мо дар боби зино суҳбат доштем ва ин намозҳои ҷумъае ки ҳамон инсони зинокор мехонад, تصور کند که همه این به ضرر وی حل می شود. خدا در قرآن میگوید ولا تقربوا الزنا. و تمام بندگان خود مراجعت دارد که به زنا نزدیک نشو، هیچگاه به زنا نزدیک نشو. حتی یک دختری که با تو نکارس است با او سلام نکن. یک دختری که با تو نکارس است او را در آغوش نگیر. ولا تقربوا الزنا انه کان فاحشة و ساء سبیلا. خدا میگوید زیرا که این بسیار راهی بد است. کسی که اگر راه زنا را برای خودش اختیار میکند، باز آمدن نماز میخواند، این نماز او از همان نمازهایی هست که وی از کارهای بد باز نداشت. پیغمبر گفت آن نمازی که صاحب خودش را از زنا و از عرقخوری و عرق نوشی و از عرق فروشی اگر من نکرد، این نماز نماز نیست. گفتند نماز همون نمازی هست که صاحبش از کارهای بد باز می‌دارد. پیغمبر خدا میگوید ما من ذنب بعد الشرک اعظم عند الله من نطفة وضعها رجل فی رحم لا یحل له. بزرگترین گناه بعد شرک به الله آوردن این است که اگر مرد نطفه خودش در رحم زن میپرتاید که در بین اونها نکاح وجود ندارد. مقصد یعنی زنا هست بعد شرک. پیغمبر گفت بزرگترین گناه این چی است؟ این زنا کردن است. در کتاب می آید که پیغمبر خدا شب معراج میگوید من همراه حضرت جبرائیل بودم، در جای رسیدیم که یک تنور بود، یک تنور دیدم، صحو من حره، یک صدای داد می آمد از داخل این تنور. حضرت گفتم بالاش بسیار تنگ بود لیکن پایانش خیلی وسیع بود. وقتی که به من ویا نمایان کردن، نگاه کردم که همون جوانها و همون جوان پسرها و جوان دخترهایی که در دنیا با یکدیگر زنا کرده بودند در همین تنور عریان عذاب داده می شدند. اینا عذاب همون کسانی هستند که در دنیا زنا میکنند. وقتی با یک زن زنا میکنی، تو در خاطرت بیار که اگر با خواهر تو کسی زنا کند، اگر با مادر و اپای تو کسی زنا میکند، وقتی دستی وایا میقپی تصور کن که دست خواهر تو را یک مرد دیگر مثل تو فاسق اگر قپیده باشد، چه خود حس میکنی؟ آیا او برادری که وای میشنود که فلانی با خواهر من زنا کرد، وای بیچاره خجالت نمیشود؟ امروز همین زنهای فاحشه زیاد شده است. شما فقط جوانها خودتان احتیاط کنید، بسیار بسیار زیاد شده است. اکثریتش بین حکمت دارد. خداوند ولا تقربوا الزنا گفت، به زنا نزدیک نشوید. این ببینید، این کسلها را ببینید، این بیماری ها را ببینید. از همه بدترینش همین است که انسان زیناکار اگرچه دولت دارم که باشد، عاقبتش انشاءالله خراب است. در همین دنیا، در همین دنیا ضرر میبیند. خداوند بسیار رحمان و رحیم است و یک مدت یک فرصت میدهد که این بنده من به خود میآید یا نمیآید. وقتی به خود نآمدی، آهسته آهسته اول مال تا فرزندها تا بعدا در نفس خودت یگان زلال پیدا می شود. السلام علیکم داملای محترم، عزیز و گرامی. التماس با سوال من پاسخ دهید. چند روز پیش در دهه ما داربازها آمدند، بعد آنی که از مردم طمع میکردند که با حق رسول خدا یگان مبلغ دهید، باز میگفتند که با حق علی شیر خدا که داربازی از او مانده است. آیا حضرت علی دارباز بودند؟ نه، دروغ میگویند. حضرت علی مجاهدی در راه الله بود. این داربازی همه اینا یک هنری هستند که اینا مثال الحال برآمدن. به حضرت علی این چی تعلقات دارد؟